давоми ҳикояҳо аз достонҳои дилангез аз китоби бӯстониш Саъдӣ бишнавед. ироакунанда Мурод Сайдалӣ Мазорӣ ҳикоят мекунанд, ки марди некному накӯкори иззату икроми Ҳаҷҷоҷ ибни Юсуфро, ки ҳокими Бағдод буд, ба ҷой наовард. аз ин рафтори ӯ Ҳаҷҷоҷ ибни Юсуф нохушнуд шуд ва ба сардори аскарони дарбор фармон дод, ки палосҳои махсуси ҷаллодиро боз карда рӯи он рег бирезанд ва он марди бегуноҳро қатл намоянд. одами золиму ҷафокор гарчи ҳеҷ ҳуҷҷату далеле барои шиканҷаи одамон дар ихтиёр надорад, ба қаҳру стеза ва ҷангҷӯӣ аз адолат рӯй мегардонад. он марди худо аз ин фармони бидодгаронаи Ҳаҷҷоҷ ибни Юсуф ошуфтаву ғамгин шуд ва дар оғоз аз чашмонаш ашк рехт. баъд бо тавассум сар боло кард. он ҳокими сангдили камхират аз ин рафтори ӯ ба тааҷҷуб афтод. чун нигоҳ кард, ки он марди некном мегирияду механдад, пурсид: сабаби хандаву гирияи ту дар чист? гуфт: ман аз ин зиндагӣ фоҷиабор мегириям, ки 4 тифли бечораи ман ятим хоҳанд монд. хандаи ман аз боиси он аст, ки золим нестам ва ба бистари хок ҳамчун ҷабрдида меравам, на ҳамчун золиму қотил. писари Ҳаҷҷоҷ гуфт: эй подшоҳи номвар, инсоф пеш гир ва аз қатли ин марди бегуноҳ даст бикаш. мардуми бисёре ба ӯ ихлосу иродат доранд ва ӯро пуштибонӣ мекунанд. кори оқилон набошад, ки мардуми зиёдро ба ғаму ғусса гирифтор созанд. бузургвориву бахшиш ва лутфи меҳрубонӣ пеш гир ва аз фарзандони хурдсоли ӯ андеша бикун. вале Ҳаҷҷоҷ ин суханонро гӯш накард ва хуни он бегуноҳро бирехт, аммо ба сари худ гуноҳи азим мехарид. кист, ки аз ҳукми илоҳӣ ба гурез халос ёбад? бузургмарде ба ин фикру андеша он марди некро дар хоб дид ва аз ӯ бипурсид, ки ҳоли ту чӣ гуна аст? гуфт: Ҳаҷҷоҷ ибни Юсуф ҳамаги чанд лаҳза маро азобу шиканҷа кард ва бо зӯриву зулм фармони худро амалӣ сохт, аммо азобу уқубат барои ӯ то қиёмат боқӣ хоҳад монд. мардум аз ҷабру зулми ӯ натавонистанд, ки бихобад ва осудагӣ дарёбад. аз оҳи бечорагон битарс ва аз нолаи ҷонсӯзи субҳгоҳии онҳо барҳазар бош. оё наметарсӣ, ки марди солиҳу покдил дар дили шаб аз ҷону ҷигар оҳе бикашад ва бигӯяд: эй худои бузург, ту ба фарёди ман бирас. оё иблис набуд, ки бадкорӣ пеша гирифт ва бар ивази он ҳаргиз некӣ надид? касе надидааст, ки аз тухми дарахти бадбӯй меваи тару тоза ба самар расад. фоида: умри зулм кӯтоҳ аст, аммо барои золим бадномӣ ҷовидонӣ меорад ва меваи талхи зулмро золимон ба фарзандони онҳо хоҳанд чашид. золимонро беҳтар аст аз оташи оҳу нолаи бечорагон битарсанд, то хирмани умрашон насӯзад.